Ака, ман нафаҳмидам. Ту чӣ кор кардеста? азизҷон, ҳозир ҳамаша мефаҳмӣ. азиз, коми дара задестай. киҷода акад 15 рӯз шудае ки телефона онае бардорад. 20 рӯзае киҷо мегардӣ, манам дил дорум, манам дӯстут медорум. ай азиз, и аминай? Амина ака. амина, ман намебинам. Рост мега, ин намебинам. чӣ наебина? вай 20 рӯз пеш медид ку? рост мегӯй. 20 рӯз пеш ман медидам. азиз, 20 рӯз пеш як соки добри харид. Рост мега. рада пири бад лақондаш. Луқонда овардам шо. вақте ман соки добриро рӯй мекунам, газаш бисёр рост рунда парид да чишмом. аяму рӯз чишмом намебинам. Ин марам да аму чиклош парид, марам намебинам. не ки ман тра дӯст медорам амина. ваҳ, ман да ту $18,000 раснод кардам. Ва 18,000 бема? ман катии нобино зиндагӣ карда намехоҳам. охи ман тра дӯст медорам. ман намедонам. ай ҳамин рӯз раҳи ману ту ҷудо. панот ба худо. акаҷон, илтимос ҷиқӣ накард. ман тира мефаҳмам. ин рӯзо мегзарад, дар дуруин ту чӣ дардай. бохшим зиқӣ накард ака. сар бошад тоқи бисёр. чӣ хеле сар бошад тоқи бисёр? рафт? аниқ? блакнота биброр. аминашам халос шуде. аминашам халос шуде. беги. Tokinajon zinamo dilgiram usmanakash mahdome. ай вроде соки добрый газ надошт. Tokinajon zinamo dilgiram